думуло як савол буд. Ҳамин шахсе метавона ки вақти акаш аз занаш ҷудо шававу акаш мурдагӣ нестаю, не ки додараш метавона ҳамун зани акаша бигира? Ҳам хеле савол додан ки мешава ҳам хеле. бале мешава. Агар иддаш барояд, масалан бародараш талоқ дод, баъди ин ки талоқ дод 3 моҳонаш гузаштан идда мешинад, яъне дар хонаи ҳамон бародараш мешинад. аслан идда бояд дар хонаи шавҳар бошад. Аллоҳ таоло ки ла тухриҷуҳунна ва ла яхруҷна, шумо набароред занҳоро баъди талоқ додан ва онҳо ҳам набароянд. Дар ҳамон хонаи шавҳараш идда мешинад. 3 моҳона диданаш, баъд аз он ҳалол мешавад барои шавҳар. иддаш ки буромад, метавонед никоҳ карда гиред. яъне агар бародар хоҳ вафот кунад, хоҳ талоқ диҳад, зани бародар барои бародар ҳалол мешавад. бинобар ин зани бародар маҳрам нест. дар як ҷо хилват мондан, ҳамроҳ сафар кардан, дар пешаш сатраша кушодан иҷозат нест дар назди додар ё бародари шавҳараш.